Алейкум, бародарои азиз, мухлисои канали ҳамешагии Хатлон филм. Хуш омадед ба канали мо. Шуморо хушомадед мегӯем бо дигар. Кубудроен як чақчақи гизалаю кино бикунем. салому алейкум. Гап нест, ана лайконан ҳамхи башата мезанем. ози дигарон будроен як суҳбати киногӣ мекунем бародаро. зинда бошем. зинда бошем бачаҳакои ча. зиндаву сарбаланд бошем. бинависем бародаро ки дар куҷоай, чӣ кору бурдае, ки чӣ кардае. хуб, ду нафар шидем, бачаҳакоам лайкора мезанем. ози дигаронам бидроянд бародаро, суҳбати киногӣ мекунем. хела шид эфир накарда будем бародаро. мехоҳем қайтон як суҳбат кунем, кани ки чӣ ҳол дорад, ки дар куҷоай. худо хоҳад иншоаллоҳ насиб як суҳбати хосае хоҳем дошт бо шумо дӯстони азиз. зинда бошед, хуш омадед. мо имрӯзҳо нақша дорем ки рӯзҳои наздик барномаҳои нав дар канал ҷорӣ кунем. албатта ки ин ҳама бо дастгирии шумо аст. бо дастгирии шумо мо пеш меравем. исмоил шукр, исмоил ҳакимов. зинда бошем бародаро. се нафар шидем, я лайкирам мезанем ҷожда. и падарам се баробар мекунем. суҳбатҳо боқӣ кани бинависем бародаро ки дар куҷоай, дар кадом ҳолай. ва мо дуо мекунем ки ҳамеша дар ҳар ҷое ки бошем бародаро зиндаву сарбаланд бошен. худованд ҳамеша ризқи ҳалолу фароза насибтон бигардонад. ҳамеша тантон сиҳат боша. як каси дигар я лайка назадастае ку бизан лайка бибинемш. бизанеш ба қанфитай, ба қурутай, ба сақичае ку ду ба ду шава. исмоилҷон дигар чӣ хеле брат ку бинавис. дар куҷо қати мо ҳам суҳбат шидаистаӣ. зинда бошем бародаро. мо айни ҳол боло як сценария кор кардастем. як филми тарбиявӣ аст. шояд ду серияро дар бар мегирад. мо ҳозир болои сценария ҳамон кор карда истодем бо ҳамроҳии як-ду бародар. хуб, рӯзҳои наздик мехоҳем ки сабти ҳамон филмонам оғоз кунем. албатта баъди ҷобаҷогузории анамон наворҳои сабт гардида баъдан манзури шумо мегардонем. фикр мекунам ки анамин сценарияе ки мо имрӯз кор карда истодем дар болояш воқеан як филме аст ки шояд дар чашмони ҳар яки шумо ашкро биёрад. ин сценарие ки мо карда истодаем на барои масалан гирён кардани шумо, масалан ё ин ки ғамгин кардани шумо аст, балки барои он аст ки вақте ки филмро тамошо мекунед ба худ як хулосаи зарурӣ бароред. хуб, аслан дар ин ҷа сценарие ки мо карда истодаем дар бораи як оилае аст ки падар барвақт аз дунё мегузарад. модар пурра масъулиятро бар дӯш мегирад. масалан ҳам падар мешавад, ҳам модар мешавад ва фарзандро эрка калон мекунад. ҳамин гуна аст хати сюжети анами сценарие ки мо карда истодаем. акун ҳамаи уна нақл намекунем. мо вақте ки рӯи навор овардем филмро метавонед ки баъдан шумо тамошо кунед ва хулосаҳои худатонро дар комментария бинависед ва барои филми оянда мо анамон фикру ақидаҳои шуморо албатта ба назар мегирем, зеро ки мо ҳамчун як оила ба ҳисоб меравем ва дар филмҳои оянда боз анамон идеяву масалан фикре ки шумо баён мекунед мо дар филмҳои оянда боз ҷой медиҳем
воқеан як зево зинда бошӣ бародар, албатта нақши асосӣ ҳастӣ. мо як кастинг мегзаронем бародаро барои дар нақши асосии ин филми тозаиҷод ки маҳсули дасти мо аст ва мо кор карда истодаем. Рӯзҳои наздик сабташ оғоз мешавад. Шояд ки кастинг бигзаронем барои ҳамон нафароне ки дар филм иштирок мекунанд. Бародаро, як каси дига мондагия бизанед лайка себа сеш кунед. Шояд ки ҳамин гуна ҳам шавад, вале мо ният дорем ки аз пурра филмро дар шаҳри Душанбе ба навор мегирем ва дар унҷа актёрони касбиро низ даъват месозем ки дар ҳамин филми мо масалан як саҳми босазо, як саҳми муносиби худро гузоранд ва як филми беҳтарин омода шавад. Манзури шумо гардонда бошем бародарои азиз. Як каси дига мондагия, як кас ҳам лайка биза себа сеш кохи себа да ёзи камтарак хеле чи айда себа сеш кунем бародаро ку я бизя лайки дигара. хоб дар атрофи филм ҳамин хел аст ки мо ҳозирада ду қисмияку ду ба нақша гирифтагӣ ҳастем аз ду серия иншоалло ки иборат мешавад. Филме ки мо рӯзҳои наздик наворбардориашро оғоз мекунем аз ду қисм иборат мешавад. воқеан вақте ки сценариро мо омода карда истодем ва гаштаву баргашта ҳамон сценариро мутолиа мекунем, воқеан як ҷавҳаре дорад, як таъсирбахшие дорад ки воқеан баъди тамошои филм фикр мекунам ки ҳар яки шумо дар комментария фикрҳои худтонро менависед ва анамон аҳсана мегӯед ба филмсозон, ба анамон сценаристоне ки ин сценарияро масалан тарҳрезӣ карданд ва рӯи кор оварданд. Албатта Рамазон Шарифӣ гап неста. Рамаз, зинда бошӣ бародар, хуш омадӣ. боз ана ҳамон ҷолибиятҳое ки масалан дар филм инъикос мегардад. Албатта як обу ранг дар филм ин мусиқияш аст. вақте ки мусиқии хуб дар филм ҷой дода мешавад, ба тамошобин як таъсирбахшии хубро низ мерасонад. дар самти оҳангсозии филм мо мехоҳем ки бо Илҳоми Мурод ҳамкорӣ карда бошем. гап неста браҷон, зинда бошӣ брат. ҳамаи чӣ бо дастгирии шумо мешавад бародарои азиз. воқеан шумо дастгирӣ мекунед, мо барои дастгирии шумо ана ҳамин филму ана ҳамин умуман он чизе ки тайёр мекунем, пешкаш месозем, танҳо ба хотири шумо аст, танҳо ба хотири дастгирии шумо аст бародарои азиз. аз ин лиҳоз мо биёед атрофи ҳамон филми тозаиҷоди худамон сухан мегӯем. мо дар самти оҳангсозӣ, яъне ки оҳангҳое ки дар филм истифода мешавад, мехоҳем ки бо Илҳоми Мурод ҳамкорӣ карда бошем ва оҳангҳои филмро мехоҳем ки Илҳоми Мурод масалан тарҳрезӣ кунад ки дар кадом қисмати филм чӣ гуна мусиқӣ бояд бисозем ва дар кадом қисмати филм масалан кадом намуди мусиқиро ҷой додан ба маврид аст ки метавонад як таъсирбахш, як хотирмон, як филме барояд ки масалан агар даҳҳо бор ки тамошо кунӣ боз ана ҳамон дил бихоҳад ки боз тамошо кунад, масалан кӯҳнашаванда набошад мегӯем да. аз ин лиҳоз мо дар самти оҳангсозиаш мехоҳем ки бо Илҳоми Мурод ҳамкорӣ дошта бошем. мо ростӣ 2 рӯз пеш бо ҳамроҳии яке аз бародарони дигар телефонӣ суҳбат доштем ва рӯзҳои наздик ба шаҳри Душанбе меравем ва бо ӯ аз наздик шинос мешавем ва тарзи мусиқиҳое ки масалан мусиқиҳои ғамангез аст ё ин ки мусиқиҳои бисёр рӯҳбахш аст, мо идеяро пешниҳод мекунем, вай месозад ва баъдан мо дар филм ана ҳамон мусиқиҳоро ҷой медиҳем. зинда бошем бародарои азиз, ҳамеша сарбаланд бошед. ҳамеша миннатдории худмонро ба шумо мерасонем ки таваҷҷӯҳ доред ба канали мо ва
ростӣ ман мехостам як чизро аз анамин мухлисоне ки имрӯз дар канали мо масалан обуна шудааанду таваҷҷӯҳ доранд, мехостам як чизро пурсон шавам ки масалан шумо кадом намуди барномаро бештар меписандед. мо ростӣ ба наздикӣ мехоҳем як барномаи дигар, як лоиҳаеро кушоем. аввалан ман хостам ки аввалан фикри шуморо бифаҳмам ки масалан шумо кадом намуди барномаро мехоҳед, фарҳангӣ, ҳаҷвӣ ё ин ки чӣ гуна барнома бошад. Агар ба ин хотир ман ба шумо муроҷиат кардам ва фикру андешаҳои шуморо мехоҳам бифаҳмам ва дар асоси намун фикру андешаҳое ки шумо масалан баён мекунед, мо як лоиҳае месозем ва оиди намун лоиҳа як барномаи мукаммал омода месозем ва метавонем ки ҳар ҳафта 2 маротиба ё ин ки 1 маротиба ҳамон барномаро ҳар ҳафта масалан моҳи 4 маротиба аст, моҳи 8 маротиба аст, масалан вобаста аз тарзи ба наворгирӣ ки масалан осон аст ё ин ки душвор аст, ё ин ки масалан чӣ қадар вақтро мегирад ба навор гирифтану танзим кардану масалан манзури шумо кардан. Ростӣ ман ана ҳамин чиза мехостам ки аз шумо бипурсам ки масалан шумо кадом намуди барномаро масалан дидан мехоҳед ки барои истироҳати шумо бошад, барои фароғати шумо бошад, барои як рӯҳу илҳоми тоза бахшидан бошад ба ҳар яки шумо дӯстони азиз. агар ки ягон фикр, пешниҳоде ки дошта бошед, метавонед дар комментария бинависед дӯстони азиз. Мо албатта ба инобат мегирем ва рӯи он кор мекунем, хуб як лоиҳаи мукаммал месозем ва аз ин бебаъд вақте ки оғоз мекунем ба лоиҳа, ҳар ҳафта 1 маротиба ё ин ки 2 маротиба баъди барномарезӣ ана ҳамон барномаро омода мекунем ва манзури шумо мегардонем барои истироҳати шумо, барои завқи зебои шумо, барои таваҷҷӯҳи шумо воқеан арзанда бошад, тавонад ана ҳамон барномае ки масалан бо пешниҳоди шумо мо омода кардаем зарарам бошад, як ба шумо завқ бибахшад, як масалан баъд аз тамошояш як ҳаловате бибаред. аз ин лиҳоз дӯстони азиз, ман фикри ҳар яки шуморо мехостам бифаҳмам. мехостам фикри ҳар яки шуморо бифаҳмам дӯстони азиз ва дар барномаро масалан дар як ҳафта 1 бор аст ё ин ки 2 бор аст, мо барномарезӣ кунем ва аз пайи сабту танзиму хуб пешкаш кардан ба шумо шуда бошем. Зинда бошем бародарои азиз. хушбахтона 1 нафар қатъи мо мондагӣ бинавис ку бародари хоҳари додари ку аз куҷо гап мезанӣ, дар куҷо қарор дорӣ, ба чӣ кору боро бандӣ. бинавис ку бародар, як суҳбати хоса дошта бошем. рамаз шарифӣ ба пеш брат эмайли воқеан ҳамин эмайли ҳамон қадар ба гуфти русо ки популярне шид ки дигар кӯдакам эмайли мегаву калонаму хурду бузургам ама дигар эмайлиро ба нуки забон мегирад. имрӯз бениҳоят дар ҷомеа 5 даст ҳамин эмайли. бинавис ку 1 нафар зебо нуқта тиҷи худути ё ин ки рамаз шарифӣ аст ё ин ки исмоил каримов аст, ҳамсӯҳбати мо масалан 1 нафар нишаста моро бо завқ тамошо карда истодааст. воқеан ифтихори мо аст, воқеан сарбаланд ҳастем ки масалан дар канали мо ақаллан 1 нафар мешинад моро тамошо карда ё ин ки ба сухани мо таваҷҷӯҳ дорад, моро қадр мекунад. воқеан
шоистаи таҳсину офарин аст, шоистаи аҳсан гуфтанҳост, ки масалан моро қадр мекунед ва ба суханони мо таваҷҷӯҳ дореду масалан таваҷҷӯҳ мекунед ба канали мо, ба суханҳои мо. Воқеан ифтихор мекунем аз ҳар яки шумо дӯстони азиз. зинда бошем бародарои азиз. зинда бошем бародарои азиз. хуб, суҳбатҳо боқӣ аст бо таманнои ниятҳои нек ва ниятҳои бениҳоят созанда. дӯстони азиз, худованд ҳар ҷое ки бошен тантон сиҳат бошад, сарбаланд бошен, пеши ҳар каси нокас сархам набошен. худованд ба шумо ризқи ҳалолу фароза насиб бигардонад. зиндаву сарбаланд бошен. суҳбатҳомон боқӣ аст. иншоалло ки боз эфир мекунем, аз кору пайкори ҳамдигар бохабар мешавем. худоҳофизӣ мекунем то эфири навбатӣ. зинда бошен. зинда бошен бародаро, хуш омадед. сарбаланд бошен. худованд нигаҳбонтон бошад. дар ҳар ҷое ки бошен набошен худтонро эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки шумо.